Алҳамду лиллоҳи роббил оламин вассалоту вассалому ало расулиҳил карим ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин. Аллоҳи меҳрубона дуогӯ ҳастам, ки Худованд хайри дунё ва охират насибтон гардонад ва Аллоҳи меҳрубон боз ҳам майлу хоҳишу муҳаббатона ба сӯи динаш зиёд бигардонад. Ва Аллоҳи меҳрубона дуогӯ ҳастем, ки тавфиқи шукргузорӣ бар ин неъмати имон, бар ин неъмати тавфиқа барои мову шумо арзонӣ фармояд. Аллоҳи меҳрубона дуогӯ ҳастам, ки Худованд гузаштагонмона раҳмату мағфират кунад, бемориҳомона шифои комил насиб гардонад. Ва Аллоҳи меҳрубона дуогӯ ҳастам, ки ҷамъии мусофирҳои моро корошонда барору баракату кушоиш насиб кунад. Ва Аллоҳи меҳрубон дар ин мулки мову дар ин ватани мо файзу баракотша нозилу офату балоҳоро дур гардонад. Бародарону хоҳарони хеле гиромӣ, фардо аввали моҳи Раҷаб аст. Барои ман мумкин тахмин як 3 рӯз шуд ё 4 рӯз шуд, гаштаву баргашта мардум зиёд занг мезананд, аксаран як суол доранд: моҳи Раҷаб кай медарояд ва рӯзҳое ки бояд рӯза бигирем ва намозе ки дар ин моҳ хонда мешавад барои мо мақсад фаҳмонда ё барои мо огоҳ кунед. Бародарону хоҳарони хеле гиромӣ, ман як бори дигарам фикр мекунам соли гузашта буд, барои шумо дар бораи моҳи Раҷаб як барномае доштам. Бори дигар барои шумо мегӯям, ки Аллоҳи меҳрубон раҳмат кунад бисёре аз азизони мову шумо, бисёре аз бандагоне дар ҳамин рости моҳи Раҷаб аз фазилату аз намозу аз рӯзадориш дар китобҳо сабт карданд, нависонданд. Вале бародарон ва хоҳарони хеле гиромӣ, ҳақиқатан китобҳо хеле зиёданд. Аллоҳ раҳматшон кунад, мо дар рости ҳеҷ кадоми онҳо гумони бадам надорем ва аз онҳо эродгирам нестем, лекин барои оне ки шахсан ман, агар майлаш нафаре ки мумкин гӯшкунандаи кам дорад ё ҳаст нафаре ки мисол вақте фатво метиҳад ба фатвош он қадар аҳамияте нест, лекин вақте ки ман худам гумон мекунам ки ҳар чизеро ки вақте баён кардам, то агар дар зериш ягон санадера, ягон ҳуҷҷатера агар набинам, яъне ҳаққи ӯро баён кардан надорам. Аз ин лиҳоз модарону хоҳарони азиз, манам бисёр дар тавфиқҳои шумо, дар муҳаббатҳои шумо эҳтироми калон мегузорам, ки ин суолҳое ки шумо мекунед, ин рӯзаву ин намозеро ки шумо мехоҳед ки анҷом диҳед, ин аз рӯи муҳаббатон, аз рӯи тавфиқтон аст. Лекин шумо бояд донед, ки мо дар моҳи Раҷаб аз паямбармон ягон гӯем ҳадисҳое ки моро ишора карда бошанд, ки шумо хонен, мо ҳамчунон як ҳадисеро ки барои ҳуҷҷат ва далел ман биёрам, хоҳаро додарои азиз, мақсад ин хел далелу ҳуҷҷати барои рӯза доштану барои намоз хондан то нест. Чӣ гунаи моҳи муҳаррама бинен, моҳо, мисол, дар моҳи муҳаррам бо ҳадисҳо собит аст, ки паямбармон нуҳуми моҳи муҳаррама гуфтан: агар оянда бошум, 10-уми моҳи муҳаррама рӯза мегирам. Мақсад, дар ҳадисҳо ишораш омадааст. Ҳар душанбеу панҷшанбе рӯза гирифтан, байни ҳар як моҳ, айёми биз мегӯянд, 13, 14, 15, байни ҳар як моҳ рӯза гирифтан, мақсад, бо ҳадисҳо собитанд. Ё баъди моҳи раҷаб моҳи шаъбон меояд. Бинен, паямбар аҳёнан кулли моҳра ва нисфи моҳра рӯза мегирифтанд. Баъд аз он 6 рӯз аз моҳи шаввол боз унам рӯза доштанд. Хулас, ҳар як рӯзаҳоеро, ки мо далолат мекунем, вақте мебинем ҳуҷҷача ва барои шумо мисол гуфта мегзарем. Аз ин лиҳоз, дар раҷаб рӯзаи махсуси моҳи раҷаб, намози махсуси моҳи раҷаб мо ин хел фармуда, хоҳаро, бародари азиз, надорем. Аз ин лиҳоз, шумо агар рӯза мегиред, рӯза мегиред, душанбеу панҷшанбеҳоша бигирен, байни моҳра бигирен, 13, 14, 15-ша бигирен, мисли ҳамон моҳҳои пешина ё мисли моҳҳои баъдинаҳое, ки шумо аз вақташ душанбеу панҷшанбе мегирифтен, ки ин бо ҳадис собитай, ё 13, 14, 15 байни моҳра. Лекин аз фардо шумо хеставу ният кардаву барои хотири моҳи раҷаб, яъне чизеро, ки барои мову шумо ишора нашидааст, фармуда нашидааст, мо ҳамчунон аз моҳи раҷаб аз пеши худ чизера изофа накунем, чизера зиёдатӣ накунем, чизера илова накунем. Барои ҳамин хуб мешавад, агар шумо қарздор бошен, майлаш, метавонед дар моҳи раҷаб аз рӯзаҳои қазоитон рӯза бигиред, инам дурустай. Лекин махсус на рӯза, на намоз дар ин моҳ, хоҳаро, бародари азиз, мақсад, нест далел ё ҳуҷҷате, ки ман барои шумо, мақсад, ин чиза гуфта гузарам. Ва илло тамоми ҳамин тарғиботи ман, ташвиқоти манам ҳамине, ки мардуми мо ҳамеша пойбанди намоз бошад, пойбанди рӯза доштан бошад. Яъне мора кӯшишмон ҳамине, саъймон ҳамине, ки шумо рӯза бигирену намоз хонед. Лекин вақте ки чизе, ки дар ӯ амр нашидааст ё савобе барои ӯ, мақсад, бо ҳадисҳое, ки лозиму дар кор аст, ишора нашидааст, ман ҳаққи гуфтан надорам. Фақат бисёри одамо мегӯянд: хай, шаби меъроҷ, мисол, 27-уми моҳи раҷаба, ба як ривояте мегӯянд, ки шаби 27-уми моҳи раҷаб шаби меъроҷи пайғамбар аст. Агарчанде инам ихтилофия. Бин, баъзеҳо, мисол, моҳи рамазона гуфтанд, баъзеҳо моҳи муҳаррама гуфтанд, баъзеҳо моҳи зулқаъдара гуфтанд. Хулас, дар ҳамун меъроҷи пайғамбарам моҳи раҷабам таъин нест, дар ям ихтилофи бисёре. Ё ин ки агар моҳҳо аз байни 12 моҳе, ки дар Қуръон, сураи Тавба, ояти 36, минҳа арбаатун ҳуруме ки омадааст, чаҳор моҳеро, ки моҳи ҳаром Аллоҳ эълон кардааст, яке зулқаъдай, зулҳиҷҷай, муҳаррамай, моҳи раҷабай. Лекин ин ба хотири ҳамун ягон фазилату ягон аҳамияташ нест, балки моҳи зулқаъдара ба хотири он Худованд моҳи ҳаром эълон кард, ки мардум дар ҳар минтақаое, ки ҷангу ҷанҷол бошад, мақсад, ҳамун замон хомӯшира ё ҷангҳо ҳама баста шавад, мардум як тайёрӣ, омодагӣ ба ҳаҷа бибинанд. Моҳи зулҳиҷҷаш аку моҳи ҳаҷҷай, инаш ҳаром ба хотире, ки мардум ба осоиштагӣ рафта ҳаҷша кунанд. Моҳи муҳаррама ба хотири моҳи ҳаром гуфт, ки мардум бо аз сафаре, ки ба тарафи хонаошон меоянд, мақсад, бо як тариқи амну оромӣ хонаошон расанд. Ва моҳи раҷаба, ки дар ин байн ҷудогона Аллоҳ зикр кард, ира ба хотири ҳаҷи умра, ки ҳар гоҳе ки мардуми мусалмон ҳаҷи умра мехоҳанд кунанд, мисол, моҳи раҷаба моҳи ҳаром гуфт, то дар ҳамин ҳама мардум ай ҷангҳо даст кашанд, оромиро, мақсад, риоя кунанд, то мардум рафта ҳаҷи умрашонам кунанд. Барои ҳамин инҳо ҳам далел намешаванд, ки Мо бигем, 27 моҳи Раҷаб шаби Мероҷай, мо бояд шабзиндадорӣ кунем, рӯзша рӯза бигирем, шабш намоз бихонем. Яъне ин фармудаҳо, хоҳаро, модарои азиз, ин чизҳо ягон асле надоранд. Бар ҳамин Худои меҳрубон тантона сиҳат куна, имонотона комил куна, бо муҳаббату майлҳотона ба дини Худо зиёд кунад. Худованд ҳар як таманниёту ҳар як мақсуде ки ҳаст, бо фазлу карамаш ҳосил кунад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.